бародарое ки якум бор дар канал меҳмонам, бародаро обуна шен, чунки ай видеоҳои ояндаи канал бехабар намонанд. Ва ҳамаи мухлисои Хабиб Нурмагомедов як бор дигар табрик мегум, яъне ки Конора зад. Ва полни видеош ҳам дар ҳамин канал ҳаст, мумкин ягон касе ки агар тамошо накарда боша. Ва чӣ хеле ки дар комментария ҳамон видео нависонданд ки бародар ҳамашамон чӣ гап шидак баъди бой. Албатта ки ма чӣ гапе ки мешава намешавад оиди байцо ҳатман да шумо мерасонам. Ва ҳамада муҳим хабар ҳамея бародаро ки баъди бой ҷанг чид. ҳозир мо дар бораи ҳамин ҷанг гап мезанем ва ма да шумо мегум ки сабаби ҷанг чӣ буд ва ки гунаҳгорай, кира суд мекунанд, кира чӣ кор мекунанд. Рафтем. Бародаро баъди бой сразу ай клетка берун ҷанг сар мешава ва дар ҳамин ҷанги шидагӣ дара дастгир мекунанд менеҷери Хабиб Нурмагомедова Резван Магомедов. Дарҳол баъди бой тамом шудан дар ряди аввали берун аз клетка ҷанг сар мешавад. давҷа нофаҳмо ки бурдагӣ ки бурдагӣ нестай. ҷанги талпавой буд. Неки Дан Вайт отказ кард ки пояси Хабиба бута, неки маросими ҳифзи титул баргузор гардид. Хабиб мегӯяд ки ман ҳамавақт ҳарифҳои хидмат чӣ пешай бояд чӣ баъди бояд ҳурмат мекунам, неки ин ҳолат тамоман дигар ҳолат буд. Хабиб мегӯяд ки ман агар ягон кори хато карда бошам мара барен тирма кунен, тамом. Неки агар ки тирма намекунен раст ки ман ягон кори безеб накардам, хай пояси мара бутен, мара бутен, тамом. Дарҳол баъди бой Дан Вайт меравад пеши Конор Макгрегор ва ура дилтиӣ мекунад ки хай хуб ҷанг ди, хай 2 сол набуди бойда, хай мисол мешава хеле ҳолате ки 2 сол ки набуди, албатта ки хай бой мети ҳамин тараф, яъне ки дилтииш мекунад. Неки Конор Макгрегор мегӯяд ки ма дар дилтиит дар кор нестай мекунам, ма бояд ма хостам ки ура дар пеши халқ, дар пеши мухлисош пазор кунам, яъне шармандаш кунам. Мега Зубайрат мепара ба болои клетка ва ҳаракат мекунад ки дар пишти Конор бизана. Бо як кас дига бегона ҳамун номаълум кия ишам мепара, ҳаракат мекунад ки Конор ай пиштиш бизана. Макгрегорам ай байни давра бо осонӣ янима мекунанд ва Хабибам бе додани поясаш ай давра мебуранаш ба мақсаде ки ягон гапшо нашавад. Дига айда ягон кори ҷиддитар мешид ё намешид, хай ай давра мебуранашон. Яъне ҷанбаст ҳамин шид ки Хабиба бе камарбанд бировардан, а дигар иштирокчиҳои ҷанга судш задора. Вақте ки Хабиб Нурмагомедов мебировардан ай ринг, тамошобино ба личкои Конор Макгрегор ба тарафи Хабиб ба тангаву ба стакану ба коғаз ба дигар чизо тарафи Хабиб мепартофтанд. Ва дар охир бародаро сабаби ҷанги Хабиб чӣ ба Хабиб парида ба сари клетка дар якум рияд омада ҷанга сар кард. Сабабаш ҳамин буд ки чӣ хеле ки шумо тамошо карда бошен, Хабиб капи худша баъди Конора задан мегирад, дар ҳамон угле ки ай тарафи Конор одамо шиштагиан ба тарафи ҳамон мепартояд ва ин кори Хабиб дар одамои ай тарафи Конор писанд намеояд ва ташаям дуруд чӣ чизи гапҳои дағалӣ мега ба тарафи Хабиба. ва ин кор Хабиба ғазабнок мекунад дар ҳолате ки Хабиб худаш аллакай ғазабнок буд ва ба сари клетка мепара, дар якум рият ҷанга сар мекунад. Ва чӣ хеле ки шумо диден ҷанг якум рият ба дуруни клетка мегзарад ва на танҳо Хабиб балки уже талпа мешавад. ҳозир ашта муайян нест официална ки Хабиб барои корш ҷазо метан ё ки на, не ки дар интернет аллакай хабар рафтааст ки мухлисои Конор мегӯянд ки бояд Хабиба поясша бигирӣ барои кори кардагиш ва хориҷ куниш. Хай бародаро саломат бошен, касе ки дар канал обуна нест обуна шен, хабарҳои тару тозара интизор шавед. ҳатман якумин шидаи шумо дар ин канал хоҳем дид. Дигар ҷора накунед.